Салом, тамошобинони гиромӣ. Хулосаи хабарҳои муҳими 8 ноябри Тоҷикистонро аз пойгоҳи хабарии Бомдод бароятон пешкаш мекунем. Шурӯъ мекунем аз як нигоҳи кӯтоҳ ба сархати хабари муҳими рӯз дар ин барнома. 2 кушта ва 5 захмӣ, садамаи ҳалокатбори муҳоҷирони тоҷик дар Русия. Дидори намояндаи президенти Қирғизистон бо раҳбарони Толибон дар Кобул. Журналистика ҷиноят нест, саҳа озодии ҳамаи журналистони зиндонии тоҷикро талаб кард. Абдуқодири Абдуқаҳор аз Эмомалӣ Раҳмон хост 4 журналисти зиндониро авф кунад. Як зан дар Москав баъди ҷудо шудан аз шафари тоҷик духтари яксолаашро аз қабати 11 ба замин партофтааст. Салом ба Уткин, Тоҷикистон ба дарвозаи Русия 10 гол зад. Ва акнун тафсилоти хабарҳо. Шоми 7 ноябри соли 2022 тахминан соати 19:30 ба вақти маҳаллӣ ду оилаи муҳоҷирони тоҷик дар роҳи сафар аз Қазоқистон ба Русия дар вилояти Челябинск дучори садамаи мудҳиш шуданд. Дар километри 33 роҳи Восточный обход Челябинск дар канори шаҳри Копейск минивени тамғаи Тойота Версо таҳти идораи сокини 46-солаи шаҳри Тюмен бо 7 мусофир ба самти муқобили роҳ баромада ба мошини боркаши тамғаи Скания бархӯрдааст. Зарба чунон сахт буд, ки минивен комилан пачақ шуда буд ва наҷотбахшон ронанда ва мусофирони ин мошинро бо истифода аз таҷҳизоти махсус аз даруни он берун кашиданд. Хадамоти матбуоти ГИБДД ё полиси роҳи Челябинск гуфт, дар натиҷаи садама 2 мусофири солхӯрдаи мошини сабукрав, марди 74-сола ва зани 69-сола ҳанӯз то расидани мошини ёрии таъҷилӣ ҷон бохтанд. Ронанда ва 5 мусофири дигари сабукрав ҷароҳат бардоштанд, аз ҷумла 3 писарчаи 5, 8 ва 10 сола. Муҳоҷиронро ба бемористон интиқол доданд. Мусофирони алокшуда зану шафар аз Тоҷикистон буданд. 5 мусофири дигар низ аз як оила аз Тоҷикистон буданд. Зану шавҳар ҳар ду 35 сол ва 3 фарзанди хурдсоли онҳо. Ин оила дар шаҳри Нижний Тагил зиндагӣ мекардааст. Маълум нест, ки онҳо аз Тоҷикистон меомаданд ва ё барои дуруст кардани ҳуҷҷатҳояшон марзи Қазоқистонро гузашта аз он ҷо боз ба Русия бармегаштанд. Достони вилояти Челябинск хабар дод, ки нисбат ба ронандаи Тойота бар асоси қисми 5 моддаи 264 Кодекси ҷиноятии Русия парванда кушоданд. Ҳар сол беш аз 1 миллион нафар ё тақрибан нисфи аҳолии қобили кори Тоҷикистон барои таъмини зиндагии хонаводаҳои худ ба хориҷ ва асосан ба Русия ба мардикорӣ мераванд. Ҳар сол дар Русия ба иллатҳои гуногун то 1000 нафар аз муҳоҷирони тоҷик, аксаран дар синни ҷавон, ба зиндагӣ падруд мегӯянд. Яъне ҳар рӯз муҳоҷират дар Русия ҷони то 3 муҳоҷири тоҷикро мегирад. Худованд равони ҳамаи муҳоҷирбачаҳои тоҷики шаҳидшударо шод гардонад. Рӯзи 7 ноябри соли 2022 намояндаи вижаи президенти Қирғизистон Талатбек Масодиқов дар Кобул бо чанде аз мақомҳои баландпояи ҳукумати Толибон мулоқот кардааст. Тулу Ньюс хабар медиҳад, ки Талатбек Масодиқов аз ҷумла бо Мулло Абдулғанӣ Бародар, муовини аввали нахуствазири Аморати Исломии Афғонистон, Абдусалом Ҳанафӣ, муовини дуввуми нахуствазир, Шермуҳаммад Аббос Стоникзай, муовини вазири хориҷии ҳукумати Толибон дидор кардааст. Манбаъ меафзояд, ки зимни вохӯриҳо намояндаи вижаи президенти Қирғизистон хостори ҳамкориҳои дуҷониба дар бахшҳои гуногун шудааст. Ҳамзамон ҷониби Толибон аз даргириҳои ахир дар сарҳади Тоҷикистону Қирғизистон нигаронии худро нишон дода, хостори ҳалли мушкилӣ аз роҳи мусолиҳатомез шудааст ва таъкид кардааст, ки давлати Толибон ба ҳеҷ гурӯҳе иҷозат намедиҳад то аз хоки Афғонистон бар зидди дигар кишваре истифода шавад. Мақомҳои Толибон гуфтанд, ки дар аҳди онҳо марзҳои Афғонистон нисбат ба ҳар замоне амнтар шудааст ва аммо дар умум ҳузури гурӯҳи террористӣ дар хоки Афғонистон мояи нигаронии кишварҳои минтақа боқӣ мемонад, ба вижа барои Тоҷикистон, ки ҳифозати марзҳояшро бо Афғонистон тақвият медиҳад. Ва бино ба гузориши Тулу Ньюс, Тоҷикистон 175 постгоҳи амниятӣ дар марз бо Афғонистон сохта, нақша дорад дар ояндаи наздик боз 300 тои дигар созад. Сафари намояндаи президенти Қирғизистон ба Кобул ва мулоқотҳояш бо раҳбарони аршади режими нави Толибон дар ҳоле сурат мегирад, ки муносибатҳои Тоҷикистон ҳам бо Қирғизистон ва ҳам бо ҳукумати Толибон дар Афғонистон танишолуд боқӣ мемонад. Моҳи сентябри соли ҷорӣ дар як муноқишаи мусаллаҳонаи хунин дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон аз ҳар ду тараф ҳудуди 140 нафар кушта ва тақрибан 750 тари дигар захмӣ шуданд. Ҳар ду тараф якдигарро дар шурӯи муноқиша айбдор мекунанд. Абдуқодир Талбақов Журналисти шинохта ва мудири китобхонаи шаҳрӣ ба номи Лоҳутӣ рӯзи 8 ноябри соли 2022 дар як матлаб дар саҳифааш дар Фейсбук аз номи аҳли ҷомеаи шаҳрвандӣ аз президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон хостааст, ки 4 журналисти зиндонӣ Далери Эмомалӣ, Абдуллои Ғурбатӣ, Завқибек Саидаминӣ ва Абдусаттори Пирмуҳаммадзодаро дар арафаи солгарди 30-уми иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олии Тоҷикистон авф кунад. Солгарди ин иҷлосия, ки Эмомалӣ Раҳмонро дар ноябри соли 1992 ба қудрат расонд, қарор аст рӯзи 16 ноябри соли ҷорӣ таҷлил карда шавад. Абдуқодири Абдуқаҳор дар матлабаш, ки муроҷиат ба президент аст, навиштааст: ҷаноби олӣ, дарёдилу дилогову дилсӯз, аз ин рӯ дар имтидоди 3 даҳсола ҳудуди 100 000 муҷримони зиндониро авф карданд. Итминон дорам, ки ҳамин 4 нафари ҷавони соҳибқаламро ҳам Пирмуҳаммадзодаву Абдуллову Завқибеку Далер истисно намекунад. Ҳар 4 ҷавонанд ва бехатову камбудӣ худост. Каму беш 10 фарзанди ноболиғ доранду завҷаҳои ҷавон. Аз номи фаъолони ҷамъиятӣ ва корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ аз президенти мамлакат ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон хоҳиш менамоем, ки дар арафаи 30-умин солгарди иҷлосияи таърихӣ ин ҷавононро авф кунанд. Мутмаинем, ки ин амали башардӯстона эътиқоди аҳли қаламро ба ҳукумат тақвият бахшад ва дар зиндагии минбаъдаашон нақши муассир мегузорад. Далери Эмомалӣ ва Абдуллои Ғурбатӣ аз 15 июни соли ҷорӣ ва Завқибек Саидаминӣ ва Абдусаттор Пирмуҳаммадзода аз аввалҳои моҳи июн дар ҳабс қарор доранд ва додгоҳи ноҳияи Шоҳмансур дар моҳи октябр дар 2 мурофиаи алоҳида Ғурбатиро ба 7 солу 6 моҳ ва Далери Эмомалиро ба 10 соли зиндон маҳкум кард ва рӯзи 4 ноябр додгоҳи ноҳияи Исмоили Сомонӣ Саидаминиро 7 сол маҳкуми ҳабс дод. Мурофиаи парвандаи Пирмуҳаммадзода, ки мисли ин 3 ҳамкасби аллакай маҳкум шудааш, низ асосан ба ҳамкорӣ бо созмонҳои мамнӯъ айбдор мешаванд, ҳанӯз шурӯъ нашудааст. Ҳамаи ин 4 журналист иттиҳомоти ҳамкорӣ бо созмонҳои мамнӯъро рад мекунанд. Созмонҳои байналмилалӣ низ ин иттиҳомотро бофта меноманд ва бар инанд, ки мақомоти Тоҷикистон аз ин иттиҳоми сохта барои бастани даҳони журналистони мунтақид истифода мекунанд. Намояндаи Созмони амният ва ҳамкорӣ дар Аврупо дар умури озодии матбуот Тереза Рибейро 7 соли ҳукми зиндони журналисти тоҷик Завқибек Саидаминиро боз як зарбаи дигар ба озодии матбуот дар Тоҷикистон номид ва гуфт, мақомоти Тоҷикистон бояд тамоми журналистони зиндониро озод карда ба аҳли матбуот имкони фаъолияти озод бидиҳанд. Тереза Рибейро дар як баёния, ки дар саҳифаҳои расмии намояндаи саҳа дар умури озодии матбуот дар шабакаҳои иҷтимоӣ, аз ҷумла дар Твиттер ва Телеграмаш нашр кард, навиштааст: 7 соли ҳукми зиндони журналист Завқибек Саидаминӣ дар Тоҷикистон ин боз як зарбаи дигар ба озодии матбуот дар ин кишвар аст. Тамоми журналистони зиндонӣ бояд озод карда шаванд ва имкони гузориш додан дар бораи масоили мавриди таваҷҷӯҳи ҷомеа, аз ҷумла пиромони масоили амниятӣ, барояшон фароҳам оварда шавад. Журналистика ҷиноят нест. Аз ин қабл Кумитаи дифоъ аз журналистон ва Созмони хабарнигорони бидуни марз низ ҳукми зиндони Завқибек Саидаминӣ, Далери Эмомалӣ ва Абдуллои Ғурбатиро ба боди шадиди танқид кашида аз мақомоти Тоҷикистон озодии онҳоро талаб карданд. Хабарнигорони бидуни марз иттиҳомоти зидди ин 3 журналисти маҳкумшуда ва Абдусаттор Пирмуҳаммадзодаро, ки дар интизори шурӯъи мурофиааш дар боздошт қарор дорад, бофтаю дурӯғ номида ва гуфт, мақомоти Тоҷикистон бо иттиҳоми бофтаи ҳамкорӣ бо созмонҳои мамнӯъ мехоҳанд даҳони журналистони мунтақидро бибанданд. Рӯзи 4 октябр Абдуллои Ғурбатӣ ба 7 солу 6 моҳи зиндон маҳкум шуд. 17 октябр Далери Эмомалӣ ба 10 соли зиндон маҳкум шуд. Рӯзи 4 ноябр Завқибек Саидаминӣ бо ҷурми узвият дар гурӯҳи 24 ба 7 соли зиндон маҳкум шуд. Тоҷикистон дар радабандии имсолаи ин созмон аз лиҳози сатҳи озодии матбуот дар байни 180 кишвар дар мақоми 152 қарор гирифт. Ин назар ба мавқеи Тоҷикистон дар радабандии соли 2015 каму ғам не 36 зина поинтар аст. Аз моҳи май ва то августи соли 2022 дар Тоҷикистон дасти кам 12 журналисту блогер, аз ҷумла 6 журналисту блогери зодаи Бадахшон боздошт ва 4 нафари онҳо аллакай маҳкум ба зиндон шуданд. Ба эҳтимоли ғолиб ин ҳабсҳо ба мавқеи Тоҷикистон дар радабандии навбатии сатҳи озодии матбуот таъсири манфӣ хоҳад расонд ва имкон дорад, ки Тоҷикистон имсол дар рӯйхати сиёҳи давлатҳои саркӯбгари матбуоти озод қарор бигирад. Тамошобинони азиз, ёдовар мешавем, хулосаи муҳимтарин ахбори Тоҷикистонро аз пойгоҳи хабарии Бомдод тамошо доред. Барномаро идома медиҳем. Субҳи сешанбеи 8 ноябри соли 2022 шаҳри Москваро ҳодисаи духтарчаи яксолаашро аз қабати 11 як бинои истиқоматӣ ба замин партофтани як ҷавонзан такон дод. Ин ҳодиса дар гузаргоҳи Суми ноҳияи Чертанова дар ҷануби пойтахти Русия рух дод. Тавре нашрияи МК маълум кард, ин зан Валерия ном дошта, 26 сол дорад ва аз соли 2015 ба далели маъюсиву рӯ афтодагии равонӣ таҳти назорати равоншиносон қарор доштааст. Аз соли 2019 вазъи ӯ беҳтар шуд ва ҳатто бо Субҳон ном ҷавони амсолаш аз Тоҷикистон издивоҷ кардаву ҳар ду соҳиби як духтарча шуданд. Вале баҳори соли 2022 Субҳон дар пайи марги падараш ба шаҳри Орск рафт ва дигар ҳамон ҷо ба пеши модараш монд. Ин боиси хуруҷи дигарбораи бемории Валерия шудааст ва ӯ тифлашро, ки аз Субҳон буд, аз қабати 11 бино партофта мехост худкушиам кунад, вале наҷоташ доданд. Тифли ӯ бо вуҷуди афтидан аз баландии қабати 11 бино зинда мондааст, вале аҳволаш вазнин арзёбӣ мешавад. Бино ба иттилои дарёфтии МК, Валерияи 26сола бо шавҳари ояндааш Субҳон тавассути интернет шинос шудааст. Ӯ он вақт коллеҷи вазорати корҳои хориҷии Русияро хатм карда дар як ширкати фурӯши хонаҳо кор мекард. Субҳон, ки низ 26 сол дошт ва дар шаҳри Орски вилояти Оренбург кор мекард, бо даъвати Валерия корашро партофта ба Москав омад. Онҳо издивоҷ карданд ва як муддат дар ғарби Москав иҷора менишастанд. Соли 2021 оилаи ҷавон ба гузаргоҳи Сум кӯчид. Онҳо барои иҷораи манзил дуҳуҷрагӣ, ки аз он ҳам танҳо як ҳуҷраро истифода мебурданд, ба соҳибхона 32 000 рубл медоданд. Як қисмати пулро падару модари Валерия медоданд. Соли 2021 онҳо соҳиби фарзанд шуданд. Субҳон ягон ҷои кори доимӣ надошт ва ин оила ба кӯмаки молиявӣ дучор будааст. Дар поёни моҳи марти соли 2022 падари Субҳон аз олам чашм пӯшид ва Субҳон барои гуру чӯби падараш ба Орск рафту дигар наомад. Пеши модараш монд. Валерия ба шавҳараш занг мезаду менавишт, ки баргардад, вале Субҳон мегуфт модарашро партофта рафтан наметавонад, чунки тибқи анъана баъд аз сари падар саробонии оила аз ҷумла модараш ба дӯши ӯст. Валера моҳи сентябр аз Субҳон ҷудо шуд, чунки мегуфт, ки ӯ барои духтарашон ягон кӯмак намерасонад. Баъди ҷудо шудан аз шавҳар ҳолати равонии Валерия бад шуд ва боиси хуруҷи дигарбораи маризии равонии ӯ шуд. Нахустин бор Валерия соли 2015 дучори мушкили равонӣ шуда, баъди ин ӯро дар бемористон хобониданд ва сипас 4 сол таҳти назорати духтури равоншинос қарор дошт. Вале баъди 4 сол табобатро бас кард, чунки мегуфт, ки пурра шифо ёфтааст. Вале бо шурӯи пандемия бемории Валерия аз нав хуруҷ кард ва аз ҷумла бо падару модараш ҷанҷол мекард, ки барояш хонаи иҷора бигиранд. Аммо баъди ҷудо шудан аз Субҳон ӯ ба гуфтаи шиносҳояш аз ақл бегона шуд. Хешовандон мехостанд ӯро барои муоина дар назди равоншинос муоил кунанд, вале ӯ қатъиян инро рад мекард ва мегуфт, агар исрор кунанд худкушӣ мекунад. Рӯзи ҷумъаи гузашта духтарчаи ӯ яксола шуд, вале Валерия он рӯз боз бо падару модараш ҷанҷол карда, ҳатто ин ҷашнро ҳам вайрон кард. Нуқтаи охири фоҷиаи Валерия субҳи 8 ноябр шуд, ки ӯ тифли худро аз қабати 11 бино ба замин партофт. Ҳоло табибон барои наҷоти ҷони ин кӯдак мубориза мебаранд. Худи Валерияро низ дар бемористон бистарӣ карданд. Табибон мегӯянд, ӯ ба кӯмаки оҷили равонӣ ниёз дорад. Дар робита ба ин ҳодиса бо иттиҳоми суиқасд ба куштани кӯдаки хурдсол парванда ҳам кушоданд. Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон хабар дод, ки таи рӯзи 7 ноябр ва субҳи 8 ноябр дар ҷумҳурӣ чандин ҳолати омадани сел, сангрезӣ ва заминларза сабт шуда, рехтани барф боиси манъи ҳаракати нақлиёти боркаш дар шӯрои Душанбеи Хуҷанд чануқ шудааст. Хушбахтона касе дар ин офатҳо осеб надида, ягон ҷо хароб нашудааст. Аз ҷумла субҳи 7 ноябр тақрибан соати 07:27 дақиқа дар маҳаллаи қалтаҳои ҷамоати оби гарм дар канори шаҳри Роғун як қисмати роҳи маҳаллӣ бар асари боришоти шадид фурӯ рафтааст. Дар ҳоли ҳозир раву ои нақлиёт тавассути роҳи иловагӣ сурат мегирад. Комиссияи ҳолатҳои фавқулодаи шаҳри Роғун корҳоро барои барқарор кардани роҳ шурӯъ кардааст. Ҳамон рӯз тахминан соати 10:50 дақиқа дар километри 73 роҳи Ваҳдат Рашт Лахш дар ҳудуди ҷамоати Си Чароғ дар канори шаҳри Роғун сангрез ба амал омада, ин қитъаи роҳро баст. Кормандони вазорати нақлиёт оқибатҳои ин офатро бартараф ва роҳҳоро боз карданд. Субҳи 7 ноябр соати тақрибан 08:27 дақиқа дар Тоҷикистон заминларза рух дод. Шиддати ин офати табиӣ дар марказаш 270 километри ҷанубу шарқии шаҳри Душанбе дар қаламрави Афғонистон 3-4 баллро ташкил дода, дар шаҳри Хоруғ 3 балл будааст. Дар натиҷаи ин заминларза касе осеб надидааст ва манзиле ҳам вайрон нашудааст. Соати 16:26 дақиқа як сокини кӯчаи Синои шаҳри Душанбе ба қисми навбатдорӣ занг зада хабар додааст, ки ба сабаби боришоти зиёд об таҳхонаашро пур кардааст. Кормандони раёсати ҳолатҳои фавқулода бо истифода аз мотопомпаҳо обро аз таҳхона берун кашиданд. Субҳи 8 ноябри соли 2022 тақрибан соати 05:50 дақиқа боришоти шадид боиси омадани сел дар километри 352 роҳи Душанбе Кӯлоб Дарвоз дар ҳудуди деҳаи Умараки ҷамоати қалъаи Хуми ноҳияи Дарвози вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон шуд. Дар натиҷа роҳ муваққатан баста шуд. Корҳо барои рафъи оқибатҳои офати табиӣ дар Умарак идома дорад. Субҳи 8 ноябр тақрибан соати 06:05 дақиқа сангрез дар километри 447 роҳи Дарвоз Ванҷ Хоруғ дар ҳудуди деҳаи Хехики ҷамоати Язголоми ноҳияи Ванҷи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон боиси муваққатан баста шудани роҳ шуд. Корҳо барои рафъи оқибатҳои сангрез идома дорад. Бино ба иттилои ширкати Innovated Road Solutions, ки масъулияти нигоҳубини шоҳроҳи пулакии Душанбе Хуҷанд Чаноқро дар даст дорад, ба ҳолати субҳи 8 ноябр ин роҳ барои раву мошинҳои фура ва мошинҳои боркаши прицепдор баста буда, боқӣ воситаҳои нақлиёт метавонанд ҳаракат кунанд. Тими миллии футзали Тоҷикистон тими миллии Русияро, ки дар охирин қаҳрамонии футзали Аврупо ҷои дуюмро ба даст оварда буд, бо ҳисоби 10-0 шикаст дод. Бозии дӯстонаи ду тим 7 ноябри соли 2022 дар қасри теннис ва намудҳои обии варзиш дар шаҳри Душанбе бо ҳузури 2750 тамошобин доир шуд. Гуфтанист, ки то дақиқаи ҳафтум тими Тоҷикистон ба ҳисоби 0-2 бой медод, вале тавонист худро сарҷам кунад ва ба дарвозаи ҳариф 10 гол бизанад. Ин ҳам лозим ба зикр аст, ки ду голи охирро футзалбозони тоҷик дар дақиқаи охирин, дақиқаи 40-уми бозӣ вориди дарвозаи Русия карданд. Дар ҳайати тими миллии Тоҷикистон Файзалӣ Сардоров 4 гол зада покер кард. Идрис Ёров, Дилшод Саломов ва Бахтиёр Солиев ҳар кадом 2 голи заданд. Дар ҳайати тими Русия Янар Асадов 5 гол пентатрик кард ва Сергей Денисов ва Артём Ниязов 1 голи заданд. Рӯзи 8 ноябр тимҳои футзали Тоҷикистону Русия дар Душанбе бозии дуюми рафиқона доир мекунанд. Бозӣ соати 20:00 дақиқа ба вақти Душанбе оғоз мешавад. Мухлисони тоҷик дар зери хабари Матч ТВ дар бораи аз дастаи Тоҷикистон мағлуб шудани тими футзали Русия ба шораи варзиши Русия Василий Уткин салом фиристода, ӯро ба масхара кашиданд. Уткин ахиран бо лаъни танзомез тасмими тими миллии футболи Русия барои доир кардани бозии рафиқона бо тими Тоҷикистонро ба масхара кашида буд. Дар ҳамин ҳол Валерий Карпин, сармураббии тими миллии футболи Русия, рӯзи 7 ноябр ҳайати ниҳоии тимаш барои машқҳои моҳи ноябр эълон кард. Ин машқҳо аз 14 то 20 ноябр сурат мегиранд ва дар ин байн рӯзҳои 17 ва 20 ноябр тими Русия дар Душанбе ва Тошканд бо тимҳои Тоҷикистон ва Ӯзбекистон ду бозии рафиқона анҷом медиҳад. Олими тоҷик Ризои Баҳромзод дар саҳифааш дар Фейсбук хабар дод, ки рӯзи 8 ноябри соли 2022 аҳли сайёра шоҳиди гирифти моҳ мешаванд. Ба навиштаи пажӯҳишгари тоҷик ин ҳолатест, ки замин дар байни офтобу моҳ қарор мегирад ва сояи замин ба сатҳи моҳ афтода ранги онро сурхчатоб мегардонад. Ризои Баҳромзод навишт, дар Душанбе гирифти пурра соати 17:14 ба амал меояд. Дар Тоҷикистон соати 17:27 дақиқа ҳолати аз ҳама зиёд зери соя қарор гирифтани моҳро мушоҳида кардан мумкин аст, ки дар ин ҳол 33,8% сатҳи моҳро соя мепӯшад. Ин ҳодиса то соати 18:56 давом мекунад ва ба навишти Ризои Баҳромзод агар ҳаво хуб шавад, ин ҳодисаро метавон ба хубӣ дар Тоҷикистон ҳам мушоҳида кард. Гирифти моҳ метавонад дар як сол аз 2 то 4 маротиба ба амал ояд. Дар соли 2022 ин ҳодисаи дуюми гирифт аст. Гирифти навбатии моҳ 5 майи соли 2023 ба амал хоҳад омад. Агар вазъи ҳаво хуб бошаду моҳ намоён гардад, тоҷикистониён ин ҳодисаро бо чашми оддӣ мушоҳида карда метавонанд. Ин ҳодиса ба инсонҳо тамоман зарар надорад ва як раванди табиӣ мебошад, навиштааст Ризои Баҳромзод. Ёдовар мешавем, рӯзи 25 ноябри соли 2022 яке аз ҳодисаҳои дигари ҷолиби астрономӣ гирифти офтоб ба амал омада буд. 8 ноябри соли 2022 бахшида ба иди касбии кормандони милитсия, ки ҳамасола 10 ноябр таҷлил мегардад, дар Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон ярмаркаи маҳсулоти хӯрока барои кормандони ин вазорат доир гардид. Дар ин ярмарка маҳсулоти хӯрока аз қабили гӯшт, биринҷ, равған, шакар, тухм, орд, картошка, пиёз, сабзавот ва дигар маҳсулоти ғизоӣ пешкаши харидорон карда шуд. Полковник Маҳбуба Гул, сухангӯи Вазорати корҳои дохила, хабар дод, ки тамоми ин маҳсулоти хӯрока аз ҳисоби хоҷагиҳои ёрирасон пешниҳод гардида, нисбат ба бозору марказҳои савдо нархи он 40% арзонтар ва ба фурӯш гузошта шуда буд ва инро тӯҳфаи хуб дар арафаи рӯзи милитсия номид. Лозим ба ёдоварист, ки дар арафаи дигар иду ҷашнон низ аз ҷониби раҳбарияти Вазорати корҳои дохилӣ барои кормандони милитсия чунин ярмаркаҳо бо нархҳои нисбатан ба бозор арзонтар пайваста ташкил карда мешаванд. Полковник Маҳбуба Гул инро шаҳодат аз дастгирӣ ва ғамхорӣ нисбат ба кормандони милитсия меномад. Тамошобинони азизу гиромӣ, ин буд муруре ба хулосаи чанд хабари муҳими имрӯзи Тоҷикистон. Хабару гузоришҳои бештар аз Тоҷикистон ва дар бораи Тоҷикистону атрофи онро дар сомонаи пойгоҳи хабарии Бомдод дар ин нишона пайгирӣ намоед: cw.bomdod.com. Хуш бошед.